дар душанбе ба эҳтиёҷмандони маъюбият дошта киберпротезҳои ройгон доданд. хусусияти ин намуд протезҳо дар он аст ки бо ёрии онҳо метавон вазн бардошт ва ҳаракат кард. чунин иқдом дар ҷумҳурӣ бори аввал аст. ҳасан эмомов яке аз он хушбахтон аст ки имрӯз пас аз ташхис барои ӯ дасти ҳаракаткунанда фармоиш медиҳанд. протези муваққатӣ ҳаст, ине ки ҳаракат намекунад. ман мехоҳам ки протези ҳаракаткунанда гирам. ба хотири он ки мисол ки ман ҳозирам ҳаракат мекунам, қувваи худро гум мекунам, кор кунам. мисол хоҷагӣ ба саҳро дар курша саҳро ба зиндагиро пеш барам. киберпротезҳо тарҳи ширкати технологияи русияи моторика мебошад. онҳо арзиши гарон доранд, аз $2000 боло, вале барои эҳтиёҷмандон аз Тоҷикистон онҳоро бо кӯмаки фондҳои хайравӣ ройгон дастрас мекунанд. Мир меняется, улучшаются средства реабилитации. Каждый человек уже не хочет носить косметический протез, который, в принципе, не выполняет никакого функционала. По сути, это просто скрывает травму. Да? Человек хочет все-таки иметь этот функционал и получать его, да, в обычной бытовой жизни. гуфта мешавад киберпротезҳои ройгон ҳамагӣ ба 20 эҳтиёҷманд супорида мешаванд. дар ҷумҳурӣ қариб 400 нафар бо протезҳои даст ниёз доранд. ин лоиҳа дар доираи шартнома ва қарордодҳо миёни ширкати моторика ва корхонаи давлатии заводи протезию ортопедии Душанбе амалӣ мешавад. ҳамчунин дар доираи он мутахассисони хориҷӣ ва кормандони корхона тарзи дурусти ташхису кор бо киберпротезҳоро омӯзониданд. албатта арзиши онҳо дар айни замон хело гарон ҳастанд ва фикр дорем ки дар оянда ин корро дар ин ҷода дар ин самт дар худи корхона ба роҳ монем ва ба ҳамаи маъюбоне ки ниёз ба ин воситаи техникии тавонбахшӣ доранд супорем. протезҳое ки ба кӯдакон часпонида шуданд ҳаракатҳои асосии дастро такрор мекунанд. аз ҳама мукаммалтарин намуди киберпротезҳо протезҳои бионикӣ мебошад ки хело гаронанд. онҳоро метавон тавассути набз ё импулсҳои даст ба ҳаракат даровард. Максим Емец бо чунин протез аллакай гитор менавозад. Я брел по дороге, осенним днем мои ноги стонали. Я одолел крутой подъем, это было ненастным.